Ассалому алейкум ба ҳама апау хоҳару бародаро. Последнее время нашуд нархи билет бисёри бад мепурсанд, барое ки нархҳо слишком қимат шудага. Ай Россия, то есть ба Тоҷикистон, ай Москва, ай Питер, ай тамоми шаҳрҳо ба Тоҷикистон нархҳо бениҳоят қимат ҳастанд. Ай Москва ай 26,000 сар мешавад, ба Душанбе прямой рейс. Хоб кулло боша ай 20,000 сар мешавад. Баъд бисёрӣ мегӯянд ки фалон ҷора пурсидем арзон ай. Мақсад озе ҳастанд ки 20,000 мегӯянд, вақте ки сума шумо перевод мекунед, тамом паноҳ ба худо блокот мекунанд. Мо ҳам бисёри хеле мошенникоро медонем. Якташ ки ай номи касаи мо кардеста буд, недавно қабидем ша, хай каналша удалит кард. Не ки ба ҳар ҳол ватсапш кор кардестай, бисёрӣ мегӯянд ки мо сума перевод мекунем, баъд ҳама хел блок мешавад. Ози слишком мошенник бисёрай бародаро эҳтиёт кунед. То боварӣ ки мақсад ба видеовизов хатиш гап занед, хатяб якта скриншот ай ҳамон одам боша, шумо доказат доред ки ҳамон одамро дидем. Мақсад шумо метавонед ки сумтона ягон ҷо гиред. Хоб ай Питер боша прямой рейс ай 28,000 сар мешавад, ба Душанбе то 35,000 рубл. Нашуд мошеннико чӣ гуфтанем? Недавно як дар канали Фарухи Неъматӣ бошам, хеле як мошенник омад. Мо дам ӯ чанд қапеш муроҷиат карда буд. Чӣ хел бигӯм, ӯ ҳамон одам шогирди чӣ мегӯянд, Раҳими Ғармӣ мега, ӯ шогирдиш нестай. Ӯ нагла медонем ки як мошенник ай. мо дамо Раҳими Ғармӣ бародарҷон номерот надодан, ма ҷиянаш мешам. Як бор телефонтонро бардорем. Барое ки ӯ гиҷоида ки медони ягон фоида ҳастай, срочно ҳамҷа занг мезана, ай ҳамусо ягон чиканданӣ мешавад. Мо дам занг зада буд як моҳ пеш, мо ҳам сармона тов дод типа ӯ билетхарай. Мақсад ма видео кардагим моли бо мемонам гапош чӣ хелай. Салом алейкум бародар, ман ҳамун бародаре ки барои билет ман филиан дадаям. Инам адресота як бор дигар роҳи ка инав такси роҳӣ мекунам. Якаса роҳи сафед, бародарҷон. Бародарҷон омад номери карта 2200. Ана баъд ҳамун чек шама дар роҳи кун илтимос. Бародарҷон омад номери карта 2200. Ана баъд ҳамун чек шама дар роҳи кун илтимос. Бародарҷон омад номери карта 2200. Ана баъд ҳамун чек шама дар роҳи кун илтимос. Мақсад сум перевод ки мегам пешти биём билет харам. Ӯ шогирди Раҳими Ғармӣ нестай бародаро. Ӯ як мошенник ай. Як бародари дигам чанд каса фиреб кардаги ай ҳамун эҳтиёт шавед бародаро. Номерои ҳамун мошенника мо ҳаракат мекунем, дар болои видео мемонем, шумо биневу чӣ бизнесе дорӣ, ӯ шумо да занг мезанад. Мақсад ӯ медонад ки ягон кас дар зубор ҷамъ кардестанд, срочно ҳамво кати алоқаи бироя, айво ягон сум меканаву мега ма да перевод кунем ва пеши шумо миём туда-суда. Эҳтиёт кунед бародарон, ягон кас да предплата ҳаракат кунед, намешиносиша роҳӣ накунед, барое ки ози замоне ҳастад ки гуфти гапҳо ҳама мошенникӣ дар вуҷуд рафтаистай. Хоб аллоҳ нигаҳбони ҳама бародарон, ягон хизмат боша, ав як касаи роҳи сафеда муроҷиат кунед, пересечение границы ё ки ҷое мехоҳед сафар кунед ба самолёт или ба поезд, марҳамат муроҷиат кунед ба авиакасаи роҳи сафед. Иншоаллоҳ ба боварӣ кортона ҳал карда метавонем. Аллоҳ нигаҳбони ҳаматон.